дар ин дарс шумо чӣ тавр бо рангҳо ҷудо намудани катакчаҳои ҷадвалро меомӯзед. нишондиҳандаи мушакро ба тарафи чапи сатри якуми ҷадвал қарор дода тугмачаи мушакро пахш менамоем. сатри якуми ҷадвалро ҷудо намудем. аз ин сатр ба болои дилхоҳ катакча тугмачаи рости мушакро пахш намуда аз рӯйхати пайдошуда ба болои свойства таблица омада онро пахш менамоем. аз равзанаи пайдошуда тугмачаи границаи заливкаро пахш менамоем. аз вкладкаи дар равзана ҷойгир буда заливкаро пахш менамоем. дар қисми заливка рангро интихоб менамоем. барои мисол ранги кабуди пасттарашро интихоб намоем. дар қисми узор мумкин аст намуди узор ва рангашро интихоб намуд. агар ба мо дар кор бошад инҷо яъне мо метавонем узорро интихоб намоем чанд фоиз ба мо дар кориро. тугмачаи океро пахш менамоем. дар равзанаи свойства таблица боз тугмачаи океро пахш менамоем. ҳамин тавр сатри якуми ҷадвалро мо бо ранг ҷудо намудем. мо метавонем сатрҳо ва сутунҳои дигари ҷадвалро ҳам ҳамин намуд оро диҳем. агар мо аҳамият диҳем вақт аз оне ки мо ба болои ҷадвал мебиёем ва дар он ҷо ягон корро анҷом медиҳем, вкладкаи конструктор пайдо мешавад ки дар ин ҷо гурӯҳи тугмачаҳо гурӯҳбандӣ шуданд. дар гурӯҳи стили таблица мо метавонем яъне ороишоти мавҷудбударо ба ҷадвали худ интихоб намоем. барои ин ҷадвали намуди дар ин ҷо бударо интихоб намуда ба болои он пахш менамоем ва ҳамин тавр таблицаи мо ҷадвали мо ҳамин намуди ороишотро мегирад. мо метавонем аз ин ҷо низ истифода намоем. агар мо хоҳем ки ба таври дастӣ агар ороишотро дигар кунем, боз ин ҷо тугмачаи заливка ва граница мавҷуд ҳастанд ки ба воситаи инҳо мо дастӣ ин корҳоро анҷом доданамон мумкин аст. акнун ин ҷо тугмачаи ластик мавҷуд астае ки ба воситаи он мо метавонем хатои баъзе катакчаҳоро гирем ва ду катакчаро ё се катакчаро якчанд катакчаро якҷоя намоем. ё ин ки ба воситаи тугмачаи нарисовать таблицу метавонем боз катакчаҳои иловагиро ин ҷо созем. ҳамин тавр мо метавонем ҷадвали худро ба таври ба худ даркорӣ хат кашем ё ки хати онро тоза намоем. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид. дар ин дарс шумо чӣ тавр
ору додани катакчаҳои ҷадвал ва инчунин ҷудо намудани катакчаҳои ҷадвал ва якҷоя намудани онҳоро ба воситаи тугмачаҳое ки дар вкладкаи конструктор оварда шуданд омӯхтед. Бо ҳамин дарси мо ба итмом расид.